сар аз соли 2020 ба сокинон иҷозатномаи расмӣ доданд ки дар маконҳои тилло ба заршӯӣ машғул шаванд, вале ин расмиёт сафи заршӯҳоро ба маротиб кам кардааст. то 2 соли пеш дар ин гӯшаи наздик ба кони тиллои шугнови ноҳияи ховалинг даҳҳо нафар аз миёни қумухок зар ба даст меоварданд. зиндагии бисёриҳо дар ин минтақа аз ҳамин ҳисоб пеш мерафт. ҳоло заршӯҳо ангушшуморанд. мақомот мегӯяд дар минтақаҳои заршӯӣ нуқтаҳои хариди давлатии тилло ташкил шудааст ва тиллои ба даст овардаи сокинонро дар он ҷо мехаранд. санади меъёрӣ омода шуд дар ҳамкорӣ бо саридораи геология. ҳуҷҷат қабул шуд. имрӯз мана ба санаи 13 июли соли ҷорӣ аллакай аз вазорати аз комиссияе ки дар вазорати молия ҳаст зиёда аз 2419 нафар аллакай барои шустани шуғл варзидан ба заршӯӣ аллакай иҷозатнома гирифтанд. ба гуфтаи сокинон 172 сомонӣ маблағи иҷозатнома мушкили асосӣ нест. барои ба даст овардани чанд грамм тилло зарур аст чанд мошин қумухокро аз ғилбор гузаронид. мушкили дигар ба гуфтаи сокинон ин аст ки ба гирифтани иҷозатнома минтақаи кофтукови тилло маҳдуд мешавад. сокинон мегӯянд гоҳе мешавад иҷозатнома мегиранд, вале дар минтақаи кам тилло ё бетилло кор мекунанд. дар ноҳияи ховалин ки бештари конҳои тилло дар ҷамоати шугнов ҷойгир аст, дар 6 моҳ 510 нафар барои гирифтани иҷозатнома муроҷиат кардаанд. ба гуфтаи масъулони ҳукумати ноҳияи ховалин ба 400 нафар иҷозатнома додаанд. 50 қувваи аст иҷозат шудааст. хоб хай нақс карди қабл фоида шумо. хоб ҳамина тибқи ҳамин харитаи ки аз тарафи геологияи тоҷик ва вазорати молия тасдиқ шуд, ҳамин нафарҳо метавонанд ки дар деҳаи зелолак кор кунанд. барои дар худи шугно кор кардан наметавонанд. барои чӣ? барои оне ки унҷа ҳамаи захираҳои ҳамо корхонаҳое ки ҳастанд манъ шуд. бале иҷозатнома барои коркарди тилло тариқи даст дар ҳоле роҳандозӣ шуд ки бархе сокинон мегӯянд ки ин шуғл баъзан вақт ба қимати ҷонашон тамом мешавад. бархе дигар мегӯяд ки ҳатто барои пайдо кардани тилло ҳафтаҳо бояд мошинҳои сангу шағалро берун овард то тилло пайдо кард.